ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддин аз канали Фикри Шумо. Дӯстони азиз, имрӯз як эълони таъҷилӣ дорем. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин наворо поделиться кунед. Шояд як бародари мо соҳиби кор шавад. Ин ҳам як сабоб аст. Иншоаллоҳ сабобро мегирем худо хоҳад. Дӯстони азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург, район Ботаника, номерои Акай Дилшод дар зери навор мешавад. Кор дӯстони азиз, стройка, ремонт, мақсад ремонт квартира, сноля, кафел ва деворзанӣ, тамоми кори ҳами устогӣ, перегородка, дӯстони азиз, шкатурка, абой, ҳамеш, дарзанӣ, трезазанӣ, хар кори стройка бо шумо хубтар медонед. Устоҳо ман кор кардагӣ не дӯстони азиз. Ман фақат разноработчӣ кор карда будам стройка. Солҳои 2016 аз ӯ бекашида будем. Разноработчӣ кор мекардем. Ҳозир магазин ба кор мекунем. Магазинам таъриф намекунам. Стройка бо як ремонта ёд мегиред, бо як дарсозкунӣ, як трезасозкунӣ, як абоизанӣ ёд мегиред. Барои худатон дар кор мешавад. Мақсад хонаи худтона худатон мекунед. Ҳаминаш як фоида. хат дӯстони азиз, хат магазинам агар нағз кор кунед бо оянда магазини худатона кушед, бо ин беҳтарин мешавад. Бизнеси худтона кушед. хаёли мо дар бизнес камтар дуртар худо хоҳад иншоаллоҳ дар нияташ ҳастем. бародари азиз, гапа зиёд намекунем. номерои Акои Дилшод дар зери навор мешавад. худо хоҳад телефон кунед. район Ботаника, пляж Дилпур. дӯстони азиз, Акай Дилшод мақсад унҷо чанд сол шуд ҳамин фирма кати кор мекунанд. як тағоимоям ҳамонҷо кор кардан, пулошонамона недавно гирифтан. ҳамаш Дилпур аст. ман просто так корои мақсад дурӯғара реклама намекунам. аз ин реклама ман пулам намегирам. чиста барои бародарое ки бекор ҳастанд. худо хоҳад каме ҳам бошад, як ҳаракат мекунем кӯмаки худро расонда бошем. бохӣ дар амони алло бошед. дуогӯи мо, дуогӯи ватан модар бошед. ҳамеша сарбаланд бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.